имрӯзҳо мо ба шунидани хабарҳо дар бораи хатари имконпазири ҷирмҳои кайҳонӣ, материяи сиёҳ, таркиши ситораҳо дар кайҳон ва фалокатҳои дигари Замин одат кардаем. фалокати азиме ки ба Замин таъсири бузург дорад, акнун дар пеши назари мо оғоз меёбад. ҳарорати ҳаво дар давоми 2 асри охирин бо суръат гарм мешавад. агар ин вазъият бо ҳамин минвол давом кунад, Замини мо ба фалокати бузурги марговар рӯбарӯ мешавад. ин фалокат об шудани ҳамаи пиряхҳои рӯи Замин мебошад. пиряхҳо дар кураи Замин захирае ҳаст ки ино дар давоми сол қисмати обҳои нӯшокиро дар худашон дошта метавонанд ва дар мавсими гарм шудани ҳарорат ҳамин пиряхҳо ҳамчун яъне захира бо истифода бурдан мумкин аст. биёед тасаввур мекунем ки ҳамаи пешгӯиҳои олимон дар бораи гармшавии иқлим ва оқибатҳои он рост мебароянд. бояд гуфт ки пешгӯиҳо дар ин мавзӯъ то рафт бештар суръати воқеӣ мегиранд. дар ин бобат далелҳои воқеӣ шаҳодат медиҳанд. агар суръати обшавии пиряхҳо боз зиёд гардад, ба яъне натиҷаҳои хатарвор умуман оламиён қарор мегиранд ва ба ҳамагон маълум аст, агар об шудани пиряхҳо бештар ба назар расад, баъзе аз кишварҳои дар ҷаҳон буда зери об мемонанд ва умуман сайёраи Замин ҳамчун сайёра ба об мубаддал мегардад. ҳарорати ҳаво дар давоми 200 соли охир каме бештар аз 1 дараҷа гарм шудааст. гармшавии ҳарорати ҳаво аз бисёр ҷиҳат ба фаъолияти одам вобаста мебошад ки охири асри 19 ва аввали асри 21-ро дар бар мегирад. дар ин давра ҳарорати ҳаво дар натиҷаи истифодаи сӯзишвориҳои табиӣ аз ҷумла ангишту газ, нафт ва ғайра то андозае гарм шуда, сабаби хориҷ гардидани гази карбон ба фазо гардид. ҳолон ки ҳарорати ҳаво аз давраи пайдоиши одам дар рӯи Замин то асри 19, яъне дар давоми 800 000 сол ба ин дараҷа гарм нашуда буд. агар мо дар мавқеи кишварҳои Осиёи Марказӣ нигоҳ намоем, то соли 2030 дастрасӣ ба об ба ҳар як нафар аҳолӣ ба 1,7 метри мукааб баробар гардида истодааст ва агар мо муқоиса намоем нисбати солҳои 60-уми асри гузашта, ин қариб 4 маротиба яъне ки кам гардидааст. яъне дар солҳои 60-уми асри гузашта ин меъёр ба 6000 метри мукааб баробар буд ва талаботи растаниҳо низ ба об зиёд мегардад, тахминан то 10% ҳангоми гармшавии иқлим, яъне ки тағйирёбии иқлим бештар ба сӯи гармшавӣ ва бо ҳамин сабаб обшавии пиряхҳо бештар ба назар расида истодааст. агар ҳарорати ҳавои Замин боз 3 дараҷа гарм шавад, барои тамоми мавҷудоти зинда оқибати фалокатбор дошта метавонад. ин оқибати ногувор аз ҳодисаҳои даҳшатноки табиӣ шурӯъ мешавад. аллакай баъди чандин даҳсолаҳо мушоҳида мекунем ки қитъаҳои калони Замин хушку беоб мешаванд. ин ба иқтисодиёт, соҳаи кишоварзии тамоми олам, соҳаҳои дигари зиндагӣ ва вазъи ҳаво таъсири калон мерасонад. дар чунин вазъият мавҷудоти зиндае ки ба шароити нав мутобиқ шуда наметавонанд, маҳв мегарданд. инчунин харсангҳои зериобии марҷонӣ ба минтақаи Арктика ба куллӣ тағйир меёбанд. сабаби асосии гармшавии иқлим ихроҷи газҳои гулхонагӣ ба ҳисоб меравад. яъне дар дигар кишварҳои пешсаф, яъне тараққӣ карда шуда, истеҳсолоти саноатӣ хуб баромонда шудааст.
онҳо бештар аз энергияҳои мақсад барқарор шаванда истифода намебаранд, яъне ки бисёртар сӯзишвориҳо ки газҳои гулхонагиро зиёд партов яъне ихроҷ менамоянд, аз ин технология истифода мебаранд ва сабаби асосияш дар ҳамин аст ва инчунин миқдори аҳолӣ дар кураи замин зиёд гардида истодааст, яъне ҳам истеъмолкунанда ҳам истифодабаранда бештар гардида истодааст ва маҳз бо ҳамин сабабҳо тағйирёбии иқлим ба сӯи гармшавӣ рафта истодааст. нобуд шудани олами набототу ҳайвоноти зериобӣ сабаби аз байн рафтани ҳайвоноти рӯи замин ҳам гашта метавонад, ки зинаҳои таъминоти озуқаро халалдор карда буҳрони озуқавориро ба вуҷуд меорад. дар чунин шароит муҳоҷирати оммавӣ аз даст додани манзил халалдор шудани қобилияти меҳнатии одамон авҷ мегирад. инҷо сухан дар бораи зарар дидани ин ё он минтақа не, балки дар бораи имконияти барҳам хӯрдани шароити мувофиқи зиндагӣ дар тамоми рӯи замин меравад. минтақаҳои аз сатҳи баҳр пасти соҳилӣ ва ҷазираҳо дар натиҷаи баланд шудани сатҳи оби баҳр зери об хоҳанд монд. аз рӯи ҳисоби мутахассисон то соли 2050 сатҳи оби баҳрҳо то 30 сантиметр баланд шуда метавонад, ки ин ба минтақаҳои назди соҳили баҳр хатарнок мебошад. дар ҷаҳон кишварҳое мавҷуд ҳастанд, ки аз сатҳи баҳр поён ҷойгир ҳастанд. ин гуна кишварҳо, ин гуна умуман мавзеъҳоро, заминҳои полдерӣ меноманд дар самти соҳаи илм ва ин гуна умуман кишварҳо Нидерландия, Бангладеш ва дигар кишварҳои ҳамин монанд кишварҳои мавҷуд ҳастанд, ки ҳангоми боз ҳам об шудани пиряхҳоро мо дар назар гирем ва сатҳи баландшавии оби уқёнусҳо ба амал меояд ва ин кишварҳо пурра зери об мемонанд ва ин кишварҳо пурра гӯё аз харитаи ҷаҳон берун мегарданд, пурра зери об мемонанд. дар ин сурат шаҳрҳои калони Флорида, Бангладеш, як қисми мамлакатҳои соҳили қитъаи Осиё, уқёнуси яхбастаи шимолӣ ва баъзе ҷазираҳо зери об монда метавонанд. баландшавии сатҳи оби баҳр махсусан ба минтақаи Арктика таъсири калон мерасонад. дар ин сурат қисми зиёди яхи баҳрҳо об хоҳад шуд. маҳалҳои истиқоматӣ дар рӯи ях ва ботлоқҳо сохта шуда хароб мегарданд. дар натиҷаи обшавии пиряхҳо газҳои зеризаминӣ хориҷ шуда микробу вирусҳои зарарноки қадима дар ҳаво паҳн мешаванд. гармшавии ҳаво дар минтақаҳои гарм сабаби камобӣ, хушксолӣ, кам шудани ҳосили зироат ва гуруснагии оммавӣ мегардад. қитъаҳои калони замин ба биёбон табдил меёбад, оби нӯшокӣ ва озуқа кам мешавад. тамоми маводи ғизоӣ самти соҳаи кишоварзӣ бо об алоқамандӣ дорад. вақте ки шиддатнокии обшавии пиряхҳо ба амал меояд, дар аввал умуман мо агар нигоҳ намоем офатҳои табиӣ зиёд мегардад. яъне офатҳои табиӣ ба монанди сел, боришотҳои зиёд, болоравии сатҳи оби дарёҳо, кӯлҳо, обанборҳо, ҳатто уқёнусҳо ки мақсад хатари зиёд дорад. олами ҳайвоноту наботот ба тағйироти иқлим тоб намеорад, ки ин сабаби барҳам хӯрдани гуногунрангии табиии олам гашта метавонад. вале барои инсон аз ҳама бештар об шудани пиряхҳо оқибати ногувор дорад. айни ҳол сатҳи оби баҳрҳо дар як сол то 3 миллиметр баланд мешавад. аз рӯи ҳисоби олимон сатҳи оби баҳр дар давоми 100 соли оянда тақрибан то 1 метр баланд хоҳад шуд. ин сабаби тағйир ёфтани масоҳати калони соҳилҳои Атлантика ва Гренландия мегардад,
вале онҳо ҳам дер ё зуд зери об хоҳанд монд. дар ин сурат Антарктида ба куллӣ тағйир ёфта, симои имрӯзаи худро ба куллӣ дигар месозад. кӯҳҳои сершумори зери яхҳои он аз сатҳи об баланд шуда ба галаҷазираҳо табдил меёбанд. қисми шарқии он қитъаи алоҳида хоҳад гашт. аллакай дар баъзе ҷойҳои Антарктида пайдоиши минтақаҳои тундра мушоҳида карда мешавад. шояд баробари гармшавии ҳаво дар ин ҷойҳо баъзе намудҳои дарахтон ва ҳайвонот ҳам пайдо шаванд. тағйирёбии иқлим минтақаҳои хунуки имрӯзаро ба маҳалҳои зиндагии одамон табдил медиҳад. аз рӯи ҳисоби олимон баъди пурра об шудани пиряхҳои рӯи замин, сатҳи оби уқёнусҳо тақрибан 58 метр баланд хоҳад шуд. мо дида истодаем ки баъзе кишварҳо масоҳати зиёди заминҳои обёришавандаи онҳо ба биёбонҳо мубаддал гардида истодааст ва аз ҷиҳати истеҳсоли маводи ғизоӣ, яъне ки самти соҳаи растанипарварӣ, кишоварзӣ рӯз аз рӯз поён рафта истодааст ва ин масъала то рӯз аз рӯз боз ҳам ҷиддӣ мегардад. бо вуҷуди он ки ҷараёни гармшавии ҳаворо боздоштан имкон надорад, инсоният метавонад суръати онро суст карда ё то андозае боз дорад. масалан, ҳоло дар рӯи замин истеҳсоли энергияи барқӣ барои табиат безарар 11% ҳаҷми умумии энергияи барқро ташкил медиҳад. одамон то рафт бештар намудҳои аз ҷиҳати экологӣ безарари техника ва технологияро мавриди истифода қарор медиҳанд. вале гап дар он аст ки мо ҳамаи инро то вақте аз худ карда ва истифода мебарем ки фурсати мувофиқ аз даст меравад. мутаассифона имрӯз ҳам аксарияти одамон ба масъалаи гармшавии иқлим аҳамияти ҷиддӣ намедиҳанд. ин барои он аст ки оқибатҳои ин зуҳуроти ногувор танҳо баъди чандин даҳсолаҳо равшан хоҳад гашт. новобаста ба он ки зарари фалокати гармшавии ҳаво пеш аз ҳама ба мамлакатҳои рӯ ба инкишоф ва минтақаҳои назди соҳил меравад, тағйироти иқлим барои ҳамаи сокинони замин аҳамияти аввалин дараҷа пайдо мекунад. ҳамаи мо бояд барои тамоми дигаргуниҳои табиати сайёраи худ баробар масъулият ҳис кунем. ҳаминро ҳам бояд ба назар гирифт ки чунин пешгӯиҳо хусусияти назариявӣ доранд ва имкон дорад ки ояндаи сайёраи мо тамоман ба таври дигар сурат гирад. дар бисёр давлатҳои тараққӣ ёфта методҳо ва усулҳои фикр карда баровардастанд ки сатҳи ҳамон пиряхҳоя бо матоъҳо яъне рӯпӯш мекунанд. дар маҳале ки рӯпӯш кардан пас худи матоъ шӯлаи афтоб ё ки афтидани нури афтоба мегардонад ва дар маҳале ки гардон дар ҳамон қабат худи яъне гармшавӣ нест мешавад. ҳамин худи анами ҳолат яъне яхшавӣ чи дар худ медорад. ин яке аз методҳое аст ки усулҳое аст ки яъне протсесси тез обшавӣ пешгирӣ карда. насли имрӯзаи сокинони замин ба марҳалае расидааст ки фаъолияти он ба ояндаи сайёра таъсири муайян мерасонад. бинобар ин мо бояд барои ба наслҳои оянда мерос гузоштани сайёраи сабзу хуррами замин тадбирҳои зарурӣ, дуруст, оқилона ва самарабахш андешида тавонем.